Салом ба ҳамаи мухлисони азизи ман ва ба ҳамаи тоҷикои дунё, тоҷикое ки дар Москав ҳастанд. Соли нави мелодӣ 2020 ба ҳамаи шумо муборак шавад. Рӯзи 30-юм соати 20:00 дар кафеи «Старый дуб», метро Кузьминка, шуморо интизор ҳастем бо як базми солинавӣ, базми консертӣ ва базми тӯёна. Бо чашми чор шуморо интизор ҳастам. Фақат як рӯз, як рӯз бо ҳам бошем, як базм мекунем, ки хотира бимонад. Соли нави мелодӣ ба ҳамаи шумо муборак шавад. Ман шуморо интизор ҳастам. Назира ҷонам, Назира ҷонам, ба ту шудам девона, ба ту шудам девона.